ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур-Азия, хуш омадед ба канали мо. подписчикои азиз, имрӯз навор мекунем прессҳои фурӯшӣ. Пресси беда, якум дарав, суроға, ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл, Хоҷагӣ Ишбексатторов. Пресс якум дарав, пресси тоза, алафи бегона қариб ки надора. Нави полияи калон 267 дона прессай. Даставкаш хто мегирем мерен ай полия. Подписчикои азиз, нархош дастрасай. Нархош донаи пресс 20 сомонӣ. И нарх дар ҷоша. Хто мегирен бор када мебарен. Размераш ҳами стандартни размер. Ози ҳама ҷо ягай прессош. Прессҳои стандарт. Рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Харидоро боша муроҷиат мекунед. Дар рӯи экран не, дар поён, яъне дар номи видео мемонед, дар названияи видео дар поён мешавад. Агар ҳамун рақам бошад, ҳолиам дар фурӯш ҳаст. Агар ҳамун рақам набошад, подписчикои азиз, фурӯхтагӣ мешавад. барои ҳамин ҳамира хушрӯ фаҳмида бигиред. ҳамин поёна мебинед, рақам бошад занг мезанед, рақам набошад, ин маъноро дорад ки прессҳо савдо шудагиаст. 267 дона. харидорои аниқ, марҳамат, 20 сомонӣ донаи пресс. хуб, касе дар канал меҳмон аст, ҳатман ба канал обуна шавед. фикротонро дар комментариҳо бинависед. иншоаллоҳ наворҳои ҷолиб мебирояд. аз канали мо дур нашавед. лайкҳоро фаромӯш накунед. лайк, комментарий ҳатман боша. суроғаро гуфтем, нархоша гуфтем, масъалаи даставкаш, масъалаи номер ҳамаша гуфтем. харидоро боша, марҳамат. аз номи канали мо гап занед. иншоаллоҳ муомилаи хуб карда метиҳад шумода.